фермин лопес дари футболи элитаро зуд кӯбид. чанд вақт пеш касе оидиу маълумот надошт, вале ҳоло бошад номаш дар забони ҳар мухлиси варзиши рақами 1 ҷой шудааст. чӣ хел як бузингари ношинос дар эл классико ситораи дурахшон шуд? имрӯз мо ҳикояи зебои фермин лопесро баҳри шумо нақл хоҳем кард. лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. месси де кампило. дар маҳалли ба воя расиданаш фермин ҳамин номро дар худ дошт. аз ин бармеояд ки фермин аз синни хурдсолӣ ба футбол шавқи зиёд доштааст. ӯ дар як дастаи кӯчаки маҳаллӣ тамрин мекард ва бисёриҳо мегуфтанд ки фермин бояд ба дастаҳои хубтар равад. шаҳраки эл кампио дар андалусия ҷойгир шудааст ва ин маънои онро дошт ки лопес 4 интихоб барои роҳи футболро гирифтан дошт: реал бетис, севилля, малага ва алмерия. интихоби футболбоз дастаи бетис шуду фермин бо ситораи даста шуданаш ба ҳамагон он ҷо худро нишон дод. 4 соле ки дар ин даста буд, ҳамеша беҳтарин голзани даста эълон мешуд. скаутони барселона ки ҳамеша дар ҷустуҷӯи талантҳои ҷавон буданд, лопесро таги чашм карданд, вале ногаҳон вазъи саломатии фермин бад шуд. хушбахтона скаутони барса аз ҳунараш ба хубӣ огаҳӣ доштанд ва бе ягон шубҳае ӯро харидорӣ карданд. ҳамин тариқ лопес ба ла масия шомил шуд. дӯстон, шумо дигар бузингареро медонед ки аз реал бетис ба ла масия омада бошад? бале дуруст. фермин лопес роҳи тайкардаи гавиро пеш гирифт. дебюташ дар ла масия олиҷаноб гузашт. дар дастаи то 14 сола бештар аз 20 гол дар як мавсим ба самар расонид. дар 15-солагӣ маҷбуран ба мавқеи вингери чап гузашт, чунки дар нимҳимоя хави симонс, марк касадо ва дигар ҷавонони номдор буданд. новаста аз ин ҳам лопес 5 гол ва 3 ассистро ба номаш муҳр зад. ҳамин хел ҳунараш сол то сол рушд мекард ва баъди хатми академия ӯро сюрпризе интизор буд. баъди мавсими 2021-2022 қаҳрамони навори мо бо як умед дар барса атлетик талош мекард. сармураббии даста рафаэл маркес иқрор шуд ки дар мавсими баъдӣ лопес ба нақшаҳои даста лозим нест. ӯ бояд ки дастаи нав ба худ пайдо мекард. ҳамин хел як сол пеш фермин лопес аз дастаи ҷавонони нилнориҳо берун шуд. ӯ ба дастаи линарес депортива гузариш кард. даста аз сегундаи б, лигаи поёнии футболи испания. баъзеҳо баъди ин таслим мешаванд, вале баъзеи дигар қудрати худро дубора нишон додан мехоҳанд. ҳамин корро фермин ҳам иҷро кард. 12 гол ва 4 ассист дар 37 бозӣ анҷом дода. дар нимаи дуюми мавсим натиҷаҳояш бештар шуд. 11 гол ва 2 ассист дар 19 бозӣ. ин натиҷаҳо барои нимҳимоятгари марказӣ хело хуб аст. скаутони барса дубора ба ӯ диққат доданду ба прогрессаш аҳамияти хоса равона карданд. баъди бозгашт ба барселона фермин бо дастаи барса атлетик тамрин мекард ва рӯзе даъват барои тамрин бо дастаи асосиро бо сармонии хави гирифт. он рӯз тамринҳои пеш аз мавсим буд ки сармураббии даста бозингарони камтарро дар ихтиёр дошт. ин танҳо санҷиши бузингарони ҷавон буд, вале ҳунари фермин ҳамаро қоил кард. ин бачаи хуштолеро хави муаррифӣ накардааст, балки аввалин шуда педри ошнои ҳамагон сохт. агар ман яке аз ҷавонони беҳтаринро қайд кунам, пас бояд гӯям ки фермин барои ман дӯстдоштатарин аст. бо ӯ пештар бозӣ накарда будам, вале ӯ таланти калоне дар худ дорад. ин суханон пеш аз тури амрико гуфта шуда буд. барои мухлисонам дидани фермин ҷолиб шуд. албатта ки диққату интизориҳо ба ситораи ҷавон каме рушд кард. баъдан бошад хави гуфт ки чаро барояш имконият додааст. ман ӯро дӯст медорам. ӯ инсони хушмуомила аст. ӯ характери худро дораду ташнаи рақобат аст. ин аз ҳама чизи муҳимтар ба ҳисоб меравад. вақте ки дар тамринҳо дидамаш, гуфтам ки бояд барояш шонсе диҳам. бовараш кардам ва натиҷаро ҳамагон диданд. футболам ҳамин аст. барса новобаста аз доштани бозингарони зиёд ва рақобат байни онҳо ферминро бо даста гирифт. хави ҳам дар ӯ ҳунари лозимаро дид. албатта ки ҳунареро ки дастаи асосӣ металабад.
хулоса Фермин Лопес бозингаре аст ки дар оянда нафари муҳим дар даста мешавад, зеро ӯ дар нимҳимоя бозӣ мекунаду метавонад ки дар ҳамлаҳо ба дигарон кӯмак кунад. Ҳамин чиз кӯмаки калон ба нақшаҳои ояндаи Барселона метавонад расонад. Масалан, ӯ метавонад ки мисли соли пешин монанди Гави ва Педри дар ҳамлаи канори чап бозӣ кунад. Ин равиши бозиро Хави акнун фаъолтар истифода мебарад, зеро даста ба тактикаи 3-2-2-3 ҳуҷумкор мегузарад. Агар ба бозиҳои қаблии Фермин нигоҳ кунем, хулоса баровардан мумкин аст ки ӯ суръат, тактикаи дурусти бозӣ ва дақиқиятро дар ҳайати асосӣ бештар месозад. шумо бозии ӯро муқобили Реал Мадрид тамошо кардед? ҳунари Фермин Лопесро чӣ хел баҳо медиҳед? ҳатман ки дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.